Ассаламу алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бародаро, ина хоҳиши шумо иншоаллоҳ уже иҷро мешавад. Да бабкед управлени бабкед чхел управлени каан дар кор. Ина бародаро ҳамин хел мешини пеш ҳай кардан ҳамин бабкеда мисол ягон ҷоша ноҷихда якам агар биҷихяни сера оно кошш кор намекна. Ҳамин хел аст бародар, дар маҳкам набошад кош ягон кор намекна. Пеш ақиб мерава, кош кор намерава. О якам дара маҳкам мекунӣ хишру. Ин ай ҳастак бародаро да пеш да тори сарад. Ҳамирам та поён мекунӣ ҳоста да миёна. О кнопкаи сабзи ҳастак. Уже меҷихиш сабз мешава, уже блокировка ҳамин кошш уже ҳуй мешава мисол. Бародаро чӣ да ҳамату маълумай дита ҳами ричаки ҳастанд дар ҳаминҷа ҳар диша сини пеш мекунӣ пеш мерава, ҳар диша сини ақиб мекунӣ ақиб мерава. Мисол ҳамин тарафи дасти роста сини пеш мекунӣ мисол як син то мисол нигоҳ кунӣ бародаро. ҳамира ки як сини пеш каи и тарафша сини ақиб тарафи дасти чап мегардад. Агар тарафи дасти чапа сини пеш кардива ричаки тарафи дасти роста сини ақиб тарафи дасти рост бабкед мегардад. хай инаи кнопкаеш ҳаста бародаро парковка ай парковкаш уже ягон ҷои қини дигарош неста. ина датчикош ай саляркаш давлени ҳамаш. дӯстони азиз, чӣ қадари ай дастум омад ҳаракат кардем ки ба ҷо биёрем. ҳамин қадар ай дастум омад кардам ки мисол камтар ягон каза фоидааш бираса. баъд бародаро мо чӣ видеое мекунем, чӣ ҳаракатое мекунем, нияти мо барои ягон каса ягон залалаш неста. мо чӣ ҳаракате мекунем барои як камтар фоидааш дар мардуми мусулмон мубраса. барои ҳамин бародаро дар куҷое кор намекунед, кӯшиш кунед ки техника ягон чизи хуба бад омӯзед. мисол як қадамам бошад як қадам пештар биред, ақиб не. мисол шумо ҳамин коре ки работчиай чӣ коре лопатка қатияй кӯшиш кунед ки агар ҳамун ҳавашам надошта бошӣ, интереси ҳамун кор набошад, возможно бошад ҳамун техникаро ёд бигиред, боомӯзед. бовар мекунед бародаро дар кор мешавад. куҷое меғалтам кали корое ки мисол вообще праватам дар кор нест. ҳамун кора каабтони ҳамун техника дар кор каабтони мегиранад кор дар оили ки наз кор мекунӣ. барои ҳамин ҳаракат кунем бародаро. хубай техника беҳад чизи хубае ки бекор намемонӣ. бекор монди дар техника кор наёфтӣ, ягон ҷо дар рабочи медрӯи коркана мегирӣ, бо техника ёфтӣ, бо аюҷа бас мекунӣ, кори техника мегузарӣ. уже чанде ҳамун қадар касб зиёд чи ҳамин қадар байти шуморо хубтар мешавад. бародаро гапа зиёд намекунӣ. худованд нигаҳдорту боша. барои ҳама дастгириёту худованд баракати шуморо зиёд куна. раҳмати калон барои дастгириёту худованд нигаҳдорту боша.